Азиз, мо дар доми Вайкики, яъне ки наздикии Садбарг ҳузур дорем. Имрӯза челлендж хотдог 75 сантиметр. Салом, дӯстони азиз, челленҷи имрӯза дар хотдогхонаи Фри Кинг, ки хотдогҳои 75 сантиметр, ки бо номи трактор буд, Булдозер. Бо номи хотдогҳои бо номи булдозер, ки 1 кило вазн дорад, инак аз чор панҷ донишгоҳ иштирок мекунанд. Челленҷи имрӯза: касе якум, мақоми аввал 50 сомон, мақоми дуюм 30 сомон ва сеюм 20 сомон ва боқӣ монда хотдогҳо ош шавад. Ана хотдогҳои 75 сантиметра. Номи шумо? Ануш. Ануш. Шумо? Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон. Шумо, ака? Зубайдулло. Зубайдулло. Шоҳин. Акаи Шоҳин, ба шумо муваффақиятӣ хоҳонам. Дӯстони азиз, касе зиёдтӣ мекунад, хотдог ош шавад, маблағ нест. Шумо тайёре нако? Тайёр боше. Як, ду, се, шурӯъ кардем. Ҳеҷ ҷой саросима нашен, ҳами главный хӯрда бутонен, ако. Офарин. Аз академия, аз Донишгоҳи миллӣ ва аз чанд донишгоҳи дигар иштирок доранд. Хотдогҳои булдозер, ки 1 кило вазн дорад ва 75 сантиметр дарозиаш. Аз рафти ин кор маълум аст, ки Шоҳинҷон ним кардан, вало ҳоли ин бародаро 70 фоизи хотдог мондааст, вале аз акаи Шоҳин 50 фоизаш мондааст. Офарин, офарин. Нашидасе гузашта. Муҳаммадҷон ҳоли 70 фоизи хотдог мондааст, мегам ман бас. Барои худо ки булдозер хӯрира одами слабый наёяд, ҷуро ки иҷа зур зуро уже 70 фоизи хотдогам монданд. Зубайдуллоям маънош 80 фоизаш мондааст, мега бас мекунем. Офарин. Ануш ва акаи Шоҳин мондааст дар челлендж. Ду кас аз бозӣ баромаданд. Акаи Анушам маълум аст, ки хӯрданаш суст шуда истодааст. Акаи Шоҳин уже 5 фоизи хотдог мондааст. Офарин, акаи Шоҳин. Шоҳин, Шоҳин, Шоҳин. Дӯстон, дар пеши акаи Шоҳин шиштем. Бовар кунед, дар ҳайрат мондан. Акаи Шоҳин як хотдог 1 килоаро ва 75 сантиметр дарозиашро дар байни 10-15 дақиқа ба итмом расонида истодаанд ва чор нафар буданд, се нафарашон отказ карданд ва зиёдтӣ кардан, 70 фоизи хотдог зиёдтӣ кард. Шумо иштироккунандагон розиед, ки ҳамин маблағе, ки 100 сомон шумо натонистед, ба акаи Шоҳин бидиҳем? Розиед? Шоҳин набуташ. Акаи Шоҳин 50 сомон мақоми аввал буд, вале ҳамаашро, 100 сомонро дар акаи Шоҳин медиҳем. Саломат бошед, акаи Шоҳин. Охира шумо. Шоҳин. Офарин, офарин, офарин. Ва инак ғолиби имрӯзаи мо Шоҳин шуд. Ҷоизаи шумо. Ташаккур барои иштирокатон, акаи Шоҳин. Ҳай, медонам, хеле вазбин буд, вале спорт аст. Ба шумо муваффақият, сарбаландӣ, акаи Шоҳин. Акаи Асад, ташаккур барои хотдогҳои бомаззаву болаззат. Ба шумо муваффақият ва сарбаландӣ. Хотдогхонаи Фри Кинг, назди Вайкики, назди Садбарг. Акаи Шоҳин, хотдога маззаш чӣ хел буд? Беҳтарин, олиҷаноб буд. Хӯрданаш қин буд? Беҳтарин буд. Шумо хотдог чӣ хел буд? Хотдог чӣ хел буд, акаҷон? Миннатдор. Зане пешравӣ, ҳа? Акаи Шоҳин, шумо ғолиби ин барнома шудед. Хотдог бо номи булдозер буд ва шумо рекорди он булдозерро задед. Шумо чӣ мехоҳед, ин хотдогро 75 сантиметраро ном монед? Номи хотдогро челлендж мемонем. Челлендж. Офарин, офарин. Дӯстон, хотдог имрӯзае, ки 75 сантиметр ва 1 кило вазн дорад, номашро интихоб кардем ва ғолиби ин барнома номашро челлендж монд. Дӯстон, марҳамат, хотдогҳои бомаззаву болаззат будааст. Саломат бошед ва челленҷҳои нава аз даст надиҳед. Саломат бошед.